ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон ва нархҳои боло, миёна ва арзонам ҳастем. Агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои эълон, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имои экранмода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Мо дар имрӯза навор хона роӣ кардан аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи шаҳри Нав, аз территорияи Восеъ, аз территорияи шаҳри Душанбе, ноҳияи Ёвон, территорияи Вахш, шаҳри Бохта, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдат. Дӯстони азиз, хоб территорияи Душанбе, Ҳисор, Рӯдакӣ ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Хона, замин, квартира, нархҳои арзон, нархҳои миёна ва нархҳои қимат. ва кадоме чизе ки реклама дорад барои фурӯхтан, маромад на WhatsApp мо роӣ кунем, мо реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 119 сомон мегузарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. Дӯстони азиз, пеш аз навор сар кардем якта компания хубиро ба шумо тавсия метиҳем, ки Пересичени Граница якай Парвиз ҳастад, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд ва дӯстони азиз одами боваринок ҳастад, ки мо ҳар каса тавсия наметиҳем. Компания якай Парвиз чанд сола таҷрибаи корӣ дорад ва мошинои замонавии комфортни мақсад ки кондитсионер ва дигар чизои лозимӣ ва чанд намуд маркаи мошин дорад, ки кадомаша худтон интихоб кунед. И хали мошинам ҳаста, ҳамин мошин ҳаста бо ҳастай ва дигар намуд маркаҳам ҳаста. Шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Домодедов, Садовод ва дигар ҷо гирифта ва ба соқ сало ба сарҳади Қазоқистон бурда меорам. Ва инчунин дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мисол камбудӣ бошад, агар бо худашон ёришонам мерасонанд, дӯстони азиз, одами боваринок ҳастанд, мо компания якай Парвизро ба шумо тавсия метиҳем. ва инчунин забони узбекиро медонанд, урусиро медонанд ва тоҷикиро шурӯъ медонанд. се забон кади бо шумо мақсад ки гап мезананд. ҳад рақамошон дар WhatsApp ҳаста, ҳад рақамошон 24 соат кор мекунад, нархаш бо маслиҳат ҳаста, маромад кунед занг. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши чораҳаи Файзобод, наздикии бозор, пушти прокуратура, дӯстони аз пеши мактаби Аҳмади Дониш, магазин, мағоза, раҳи калон, масҷид, ҳама чи дар пеша. Дӯстони азиз, 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки обшим 6 дар хона дорад. Хона проектҳои нав кади кришаи фасон, гирдивонаш маҳкам, рӯи ҳавали полин ход, кафел, брӯчатка, чиндагӣ ҳастае. 6 сотиқ замин ҳастае, 6 дар хона дорад. Дӯстони азиз, об, свет, пастиянӣ ҳастае. Як варианти калон, дӯстони азиз, рӯи хона кафел, ошхона, кухни, баня, дарахтони мевадиҳанда ҳамаи намудош ҳастае. Хонаҳо ремонт доранд, баъзи суратҳош пешина. Дӯстони азиз, хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастае. Хоб ҳамаи шартҳош муайян ҳастае. об, свет мега, пастияния, свет мега дар ин территория уқа хеле мекуштагӣ нестанд. Свет, пастияния ҳастае. рӯи ҳавали ҷои мошинмонӣ хеле мисли навес, гараж борӣ кардагӣ ҳастае. Кат, пат, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда. Дӯстони азиз, дар пеш хона мактаби Аҳмади Дониш ҳастае. Мағозаҳо, ҷои мақсад ки сауна ҳастае. хоб масҷид ҳастае. Дӯстони азиз, ҳама чи дар пеша. Дӯстони азиз, пушти прокуратура ҳастае, яъне ки чораҳаи Файзобод наздики бозор ва дигар чиzo маркази шаҳр даҳад. Хона кондитсионер, термос, ҳама чи дорад. хона мега дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 690 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мекунем. ҳамин хона дӯстони азиз дар территория худаш қимат ҳастае. ин хона ин қадар чи дорад, ки калон ҳама чи расходи калон кардаган. нархи хона 690 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем. хоб промои рақамҳои тисели соҳибшон дар рақамҳошон WhatsApp дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунанд. 690 000 сомон ҳастае, боз муомилаи хуби худ дорад. ёки ягон квартира, духонага, сехонага аз замин шаҳр боша мега Ваҳдат бо алиш мешавем, маромад пешкаш кунем. Мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, дӯстон, ки бо времекашай замин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Советобод. Дӯстони азиз, ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Советобод 10 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки документалия бо 8 сотиқа замини хоҷагиам дорад. 10 сотиқ замини ҳамвор, дӯстони азиз, бо ҳуҷҷаташ кати кадагии хаш ва 4 дар дигар хона фунда мерехтагӣ ҳастае. боз як тага хонаи времека кати подвалаш дорад. дар инҷа об, свет ҳастае, мега фақат мегзаронем. дӯстони азиз, масҷид, мағоза мега дар наздикиш ҳастае. дӯстони азиз, хова нархаш мега 200 000 сомонӣ ҳастае, мега соҳибшон мега бо мега муомила мекунем. ҷои беҳтарина мега. дӯстони азиз, ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Советобод, ҳамагӣ нархаш 200 000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. 4 дар хона фундамент, боз
як хонаи веремӣ қати як подвалам дорад. Парамои рақамои мегафони ҳисобиша дар рақамошон дӯстон азиз ватсапам дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, агар ягон савол дошта бошед шумо занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмода метавонад ва арзонам мекунад. Барои срочное нашуд сумуш муомила савдои хуб дорад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши қасри Фарҳанг, рӯпари ҳукумат, пеши Садиқ, пеши коллеҷ, мактаб, масҷиди ҷумъахонӣ, ҳамаш дар пеша, яъне ки центр дай. Духонага квартира ҳастае ки дар 8-ум ошона қарор дорад, 60 квадрати метр. Сехонага мумкин мешавад дӯстон азиз, бо лифтам дорад. Духонага дар 8-ум ошона 60 квадрат обсвет аст, лифтам мегӯяд дӯстон азиз кор мекунад. Боз як калидори дигар калон, кухни калон дӯстон азиз, доми нав астае ки 1 сол пеш мегӯяд дӯстон азиз омода шудага ва дар дуруни хона ҳама чӣ дорад. Ремонтҳои замонавӣ, холодильник, кондитсионер, телевизор, кухни гарнитур, стиральная машина автомат, мебелҳои 15 000 сомона дӯстон азиз, плитаҳои фасонои қимат дӯстон азиз, газ, обшим ҳама чӣ дорад бо ҳамаи чиза чораш карда ва ремонтам беҳтарина ҷӯшҷӯи бениҳоят хубаки ва лифти замонавӣ дорад. Квартира мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунем, нархи арзон мондагиам срочна мегӯяд пул дар кора. хоб якумаш рақамои мегафон дастӣ ахираш 00 кор мекунам. дуюмаш рақамои мегафон аст ахираш 35 дӯстон азиз, инашам кор мекунад. инашдам мақсад ки ватсап имо дорад. ҳад рақамош рақамои дастӣ, рақамои 35 да имо ватсап дорад дӯстон шаҳри Ваҳдат, қасри Фарҳанг, рӯпари ҳукумат пеши коллеҷ да. Марҳама 370 муомила срочна метавонед занг занед маълумота гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки хона бо временкаш қарор дорад дар ноҳияи Восед дар деҳаи Ибрат. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳош нимуш бо смеблокати бардоштагӣ ҳастае. хоб гирди хона полни худ маҳкам дароза часпондагӣ дӯстон азиз. ҳуҷҷатҳошам мегӯяд ҳастае қарор мегӯяд дорад дӯстон азиз, хонаи временкаш кардагӣ бардоштагӣ гирд ва нашда одамо зиндагӣ дорам. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ ки мегӯяд боз мегӯяд муомила мешавад. ноҳияи Восед деҳаи Ибрат, ду дар хона бардоштагӣ ва 4 сотиқи дигар замин қарор паро ҳуҷҷатҳош ҳастае. нархаш 75 000 ҳастае, боз муомила дорад. якумаш рақамои Тисел ахираш 19 кор мекунад, имоам пайваст дорад. дуюмаш рақамои Вавилон ахираш 46 инашам кор мекунад. инашда ватсап дорад. метавонед ки дар ватсап насид дар рақамошон рақамои Тиселда маълумотои пурраша гиред. ҳамагӣ нархи хона бо ҳамин расходи кардагишон 75 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила дорад. срочна марҳама метавонед занг занед дигар маълумота гирем. ва кадоми шумо ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳама дар рақамои ватсап моро икунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, канечкаи маршрути Сида. 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки бо обсвет таъмин аст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, як тага кладовка дӯстон азиз, кухнишам отделни астае, 2 тага санузел дӯстон азиз, хоб, бассейн, масен ва Садиқ, мактаб, поликлиника, магазин ва маршрути Си. дӯстон азиз, хона ремонтош бениҳоят замонавӣ аст, бо ҳамаи шароитош ҳастае. хоб, нархаш мегӯяд ҳамагӣ 600 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила ва савдои хубам мешавад. хона мегӯяд бо проектҳои навкати ҳамаш замонавӣ аст, фақат бедорои зиндагӣ мекунӣ. нархша мегӯяд 600 там мегӯем, омода билин маққултон шид, арзон мекунем. оиди хона шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумотои иловагӣ, марҳамат шумо занг занем, ба шумо маша фаҳмонда метиҳам. ва кадоми шумо ки дар ҳамин навори мо маҳқулии хона наёфта бошед, квартира ки замин, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. фақат не ки дар комментария нависед ва лайкҳо разанед, навори моро дар ватсапи мотон силкаша подписааш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар Гулафшон дар Бешкафа гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстон азиз,
гирди хона маҳкам астай, хай хонаҳош ин хали кухни пухниёш, ин хали чизои чизаш ҳамаш оли тайёр нестай. Хонаҳош тайёрай, мақсади камтари хали временкао ҳамин чизои берунаш мондагаса лед ниш. дӯстони азиз, хона мега дастроша мега фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз ягон сум муомила мешавад. хай суратҳои дурунии хона нестай. бо агар шумо ки хоҳем бо рафта аз пеш бинед, хай хона навсохт аст, рӯи ҳаволиш хаш мақсад битун кардага барои ҷои мошинмонӣ. ина рақамҳо мега соҳибшунаи дастишаи 85 ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ марамат занг занед. ва кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ дорад ёки замин, квартира, мошин хоҳад ки реклама модан фурӯшда, мараматшон назди рақамҳои барои реклама кардан ина дар лаборо мемонем 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорад. чӣ реклама бошад фурӯшӣ рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ астаи дӯстон ки аз душанбе тарафҳои Гипразем ноҳияи Пахтобод. заминашон 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст, ремонтои замонавӣ аст, обсве дорад, гилди хона полни худ маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, документош 100%. хоб барои сабаби фурӯхтан мегӯяд тоқа сум дар кор мегӯяд, ҳамин сабаб дорад. ва дӯстони азиз, шаҳри душанбе аст, тарафи Гипразем, ай Гипразем, ай районаш мегӯяд то хонаро ҳамагӣ 3.5 километр, ай Гипразем 3.5 километр ноҳияи Пахтобод дай. хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила дорад. хона хоҳе фасона каса 480 бо муомила доштаем. ина рақамҳои павилёни соҳибшунаем. оидаем хонаи заминиш. дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдтон боша, агар шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. ва хоҳиш ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайки разанем фаромӯш накунем. ва бозам мегӯям, аз куҷое ки хона, замин, квартира ки шумо дар кор аст, нависед, мо пешкашро мекунем. ва кадоме ки агар хонаи фурӯш дошта бошад, дар WhatsApp мо рӯй кунем, мо дар видеои оянда хонаша фурӯшта рекламада мемонем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шарорада. духонаги квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 57 квадрати метре. квартира ремонт кардагӣ ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни аз термис дорад. хоб хона боз мегӯям қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда, пеши бозор, мактаб, таксиёсон аст, пеши таксиёи Ҳисор, пеши таксиёи Душанбе мерафтагӣ аст, яъне ки ба Душанбера мегӯяд хела наздик ай. хоб квартира мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. 230 квартира духонага дар дуюмоша 50 квадрат дар шаҳри Ҳисор, Шарорада. ин ҳамин рақамҳои соҳибшуна аз рақамҳои 18 кор мекунад. кадоме то ки мехарем маълумот занг занем, маълумоти пурраша бо гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гиразода ки поёни Корбонда. якхонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, доми 7 ошона аст, 37 квадрати метре. дӯстони азиз, обсвет мега дорад, кӯчаи Гиразавод мега, канализатсияи шаҳрӣ мега дорад, назди бозор, магазин, масҷид, поликлиника, ҳама чи дӯстони азиз дорад. хоб транспорт дӯстони азиз мегзарад. нархи квартира 260 бо муомила дорад, нархи арзон мондагаст, ремонташ хай замонавӣ нест, не ки барои зиндагӣ беша средни ремонт 260 бо муомила дорад, дар сеюм ошона, доми 7 ошона аст, 37 квадрат якхонага. хоб ина гуфтем хай маълумотоша. шумо агар ягон саволтон боша, агар рақамошон дар пори видео марамат занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Нихӣ, пеши гимназияи Аминҷон аст, доми навай. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 35 квадрати метре. соҳибаш ҳамихи маълумотша нависа. як духонага дар якум ошона 35 квадрати метре. дӯстони азиз, ремонтҳои люкс ай, хоб бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, пеши гимназия, наздики бозори Шариф аст, 1 километр наздики вокзал ва пеши Нихӣ ва гимназияи Аминҷон. нархи квартира ҳамагӣ 280 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила дорад. оиди квартира шумо агар маълумоти зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳад ва арзона мекунанд. ва бозам мегӯям, кадоме ки мисол агар ягон мошин дора фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, кори мо фақат реклама кардане. марамат сурат маълумотша, агар шумо реклама дошта бошед, ина дар боло 2020 WhatsApp дорад. чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот рӯй кунем, мо реклама мемонем.
мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи временка ҳаст дӯстон ки хонаи тайёр аст ки бо нархи арзон срочна хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш, райони Бағара дӯстони азиз. Яъне ки райони Вахшдай дар Бағараш қарор дорад пеши бозорда. 8 сотиқ замин маҳсул дорад ки дута хонаи временкаи барак кардагӣ аст ки документош мегӯяд 100%. Нархаш мегӯяд 40 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. 40 000 сомон аст, 8 сотиқ замин ду дар хонаи временка. бо хайхтон маълумотша мегирен назди бозори Бағара дӯстони азиз райони Вахшда. ина рақами мегафони соҳибшона. Шумо агар харидор ки бошед марама занг занед маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. ва дӯстон аз лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорен силкаи навори моро пайдо. ин буд навори имзои мо. То видео